салом ба кулли мухлисони дастаи барселона ва канали Barça TG. Бускетсро хатари аз даст додани бозиҳои муҳим таҳдид мекунад. Навраси наве барадари каталониҳо афтидааст. Фати метавонад тобистон ба дастаи дигар гузарад. Писари Роналдиньо ба Барселона пайваст. Изҳороти ахмақонаи бародари Месси оиди Барселона. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Барои дастгирии канали дӯстдоштаатон лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва гуфти якай Муҳаммад позаи ёнбошро гирифта тамошоро оғоз кунед. Якбора гуфта мегузарем ки бозии баъдии Барселона дар сафар бо Вильяреал шаби 12 феврал дар назар аст. Ба фикри шумо Барса ҳамин рӯҳияи ғалабаофари худро нигоҳ дошта метавонад ё не? Албатта ки тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Barça TG. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар бозии даври 20-уми Ла Лига ҳимоятгари дастаи Барселона Бускетс ҷароҳат бардошта буд ки дар дақиқаи 8-уми бозӣ иҷборан иваз карда шуд. Ин албатта барои ҳамагон нигаронкунанда буд. баъди ташхиси табибони даста муайян шуд ки пои Бускетс ҷароҳат бардоштааст ва бо ин сабаб бозингар бояд то ба 2-3 ҳафта ба муолиҷа машғул шавад. Тахмин меравад ки Бускетс дар бозии аввали даста дар плей-оффи Лигаи Аврупо муқобили Манчестер Юнайтед ба майдон намебарояд. Барселона девҳои сурхро рӯзи 16 феврал дар Камп Nou қабул мекунад ва бозии ҷавобӣ бошад рӯзи 23 феврал дар нақша аст. Набудани Дембелеро дар бозиҳо начандон эҳсос кардем, вале ҷароҳат бардоштани Бускетс шояд мушкилӣ ба бор орад, зеро сутуни асосӣ дар маркази майдон маҳз Бускетс буду хави ба ӯ идораи бозиро месупорид. Хайр, бозӣ бо Вильяреал нишон хоҳад дод ки боз чӣ ҷобаҷогузорие хави дар ҳайат мекунад. Барселона Суареси навро пайдо кардааст. Ба иттилои Диарио Спорт бошгоҳи каталонӣ ба харидории бозингари Атлетико Паранаенсе Витор Роке таваҷҷӯҳ дорад. Дар байни дастаҳо аллакай гуфтушуниди пешакӣ гузаронида шудааст. Барса боварӣ дорад ки ҳамлагар барои Луис Суареси нав шудан потенсиали лозимаро доро аст. Мушовири президенти Барселона Деко ва координатори техникии Атлетико Луис Филиппе Сколари муносибатҳои хуб доранд ки якдигарро зиёда аз 20 сол мешиносанд. Ин метавонад ба гузариш таъсири мусбии худро расонад. Дар хариди Роке дар баробари Барселона дастаҳои дигари англисӣ низ рақобат доранд. Натиҷаҳои соли 2022-ро агар назар кунем, Роке дар 36 бозии ба майдон баромадааш ҳамагӣ 7 гол ва 3 партофти голиро ба қайд гирифтааст. Ба инам нигоҳ накарда Витор Роке дар ҳақиқат сабки хоси бозии худро дорад ки дар ҳақиқат зебо мебошад. Гапу чапи аз Барса рафтани Фати рӯзҳои охир зиёд ба чашм расида истодааст. Барселона ҳанӯзам дар фикри тақвият додани ҳайат асту нақшаи харидорӣ кардани Караско амал мекунад. Аммо бояд як чизро қайд кунем ки барои ҷой додани Караско дар ҳайат Барсаро боз лозим аст ки бозингареро ба фурӯш гузорад. Ба вазъи феълии бозингарон нигарем агар маҳз Фати бозингаре ба ҳисоб меравад ки шояд дар тобистони оянда тарки Каталония кунад. Айни ҳол диққати махсус аз ҷониби Бавария ба ин футболбоз ба чашм намерасад. Манчестер Юнайтед ҳам пешниҳоди расмӣ накардааст, вале гуфтан мумкин ки ҳама дар камингоҳ омодаи шикор ҳастанду бо дарёфти фурсати муносиб дар пушти дари офиси Барселона навбат меистанд то ин ки Фатиро ба даст оранд. охир чаро ин бача дар ҳаят ҳеҷ не ки ҷои худро пайдо кунад? Бечора аз вақти ками бозӣ гирифтан монда шудааст ва наметавонад ба формаи қаблияш баргардад. Ба инам нигоҳ накарда Фати дар ин мавсим дар ҳама мусобиқот 30 бозӣ ба майдон баромада 6 голу 3 ассисти дигарро марбути номаш кардааст. Роналдиньо дар таърихи дастаи Барселона шоҳкориҳои зеборо ба қайд гирифтааст. Амакнун насли нави бразилӣ ки аз генҳои ин мӯъҷизакор дар майдон аст, Жуао Мендеш ба тими Барселона мепайвандад. Роналдиньо худ иқрор шудааст ки писараш бо Барса шартнома мебандад. Ман тасдиқ мекунам ки писарам бо Барселона шартнома мебандад. Барса ҳамеша қисмате аз ҳаёту дили ман буд. Акнун ин чиз бо писари ман идома хоҳад ёфт. қаблан хабар дода шуда буд ки ҳамлагари ҷавон Жуао Мендеш дар ҳайати тими ҷавонони Барселона банди машқу тамрин аст ва мо низ оиди ӯ навори алоҳида омода карда будем. Роналдиньо ҳамчунин ҳолати имрӯзаи дастаро бо роҳбарии сармураббӣ Хави баҳо дода қайд кардааст ки Хави дӯсти ман аст. Умед мебандем ки ҳамааш мисли собиқ хуб мешавад ва ӯ ҷоизаҳои зиёд ба Барселона ба даст меорад. оиди қаҳрамонии собиқ ҳамлагари Барса Лео Месси дар ҷоми ҷаҳон Роналдиньо гуфт ки
барои Месси бисёр хушҳол шудам. Ба ӯ маҳз ҳамин ҷоиза намерасид. албатта ки ҳамаи хизматҳои Месси ки дар Барселона кардааст дар дили мухлисон ҷой дорад. Аммо гапсари Месси ки рафт мавзӯи асосии навор ҳам оиди ӯ ба ҳисоб меравад ва агар нагӯем худро ором ҳис нахоҳем кард. Гапсари он меравад ки бародари калонии Месси Матиас Месси дирӯз дар як пахши мустақиме иштирок карда чунон гапҳое гуфт ки гӯё ба ҷои Месси ӯ ба дастовардҳои ноил шуда бошад. биёед сараввал ба суханони ӯ нигарем, баъд гапи мегуфтаамонро гӯем. осурхонаи Барселона музеи Месси аст. Барселона ба шарофати Месси маълум шуд. Пеш аз ин ҳеҷ кас дар бораи онҳо намедонист. Ҳама медонанд ки Реал Мадрид чӣ аст, вале Барселона бидуни Месси ҳеҷ чиз нест. Бар ивази ин бошад ӯро аз даста пеш карданд. ман видеое аз спорт дорам ки мегӯянд Месси бояд ба Барселона баргардад ва ман гуфтам ки ҳе мо ба Барселона бар намегардем ва агар баргаштем ҳам мо аз тозакунии кадрӣ оғоз мекунем. пеш аз ҳама аз Жоан Лапорта оғоз хоҳем кард. дар ҳаққи падарту ҳазбандаҳои ваймад сав дунёро дугӣ гирифтааст. наздикони Месси таъкид кардаанд ки суханони Матиас танҳо як андешаи шахсӣ аст ки бо андешаҳои аъзои дигари наздик ба Месси мувофиқат намекунад. Барселона хело ҳайрон мондааст. даста то ҳол ин вазъро шарҳ додан намехоҳад, вале мо мухлисон шарҳ хоҳем дод. якумаш ин ки ин бача бояд ба худ нигарад ки чӣ обрӯю нуфузе дорад ки дар ҳаққи дастаи бузурги футболӣ ва мухлисони он суханҳое мегӯяд ки ҳатто Месси худаш нагуфтааст. дуюм ин ки бозингарони чун Месси буданду боз мешаванд, яъне футболбозони нобиға дар ҳама давру замон омада мераванд, вале даста обрӯю нуфузи худро аз даст намедиҳад. барса бидуни Месси ҳам мавқеи хоси худро дошт ва баъди эраи Месси ҳамин хел мемонад. тамом ва салом. бо ҳамин гуфтаҳо навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. агар фикри оиди гуфтаҳои бародари Месси дошта бошед, марҳамат дар комментария нависед. хайр дӯстон.